салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир ва ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки ҳама вақт наворҳои моро тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва боварӣ доред хубе. Иншаллоҳ ҳар яки шумо нафарҳое ки тамошо доред лайк ва нафарҳое ки обуна шудаги нестед, обуна шавед барои пештавии канали мо ва барои паҳншавии видео беҳад дастгирӣ хуб мешавад. хуб, дар ин видео ба шумо чиро расондани будам ки приложение госуслуг рӯайдӣ ки бисёриҳо нигоҳ доштем бигем, яъне чигуна ки медонем ICU нафарҳое ки аз Тоҷикистон меоянд QR код дар кор мешавад ки ба ҳамин приложение заявка рой мекунем баромад, ки метавонем аз Play Market ёки аз Рӯсторе даромада скачат кунед. Бо ман силкаша дар Telegram мондагиам, Telegram дар комментарияи ҳамин видео метавонед дар телефонҳотон установка кунед ва нафарҳое ки даромадем бигем мешавад ба парол логин даромада, нафарҳое ки госуслуг дошта бошем ба парол логини госуслугтонам даромада метавонед. хуб, вақти даромадан ки даниётонро пур мекунем, даоҷа ном фамилияро бигем, англисӣ мепурсад. Вақте ки дар загранпаспортон отчество ба англисӣ набошад наменависем, вақте бошад менависем бигем. хуб, пур карда заявка рой мекунем, баъд вай QR код метиҳад приложение. нав баромадагия бигем бо дар рафти кор мебинем ки ба мардум чӣ хел мешавад, баъзеҳода отказ меояд ё ки не, тарзи пур карданашам ҳаракат мекунем ки дар видеоҳои оянда расонем. ҳамин қадар маълумот. раҳмат ки навора то охирша тамошо кардем. Миннатдорум аз ҳаматон бошем.